салом алейкум дӯстони азиз, мисли ҳама вақтам таби видеои деҳқонӣ ҳам додарак манучеро ки мебинед суратоша моҳи апрел гум шуда пешаи рамазон пешаи иди қурбон мешава иди рамазон мешава хулоса туғоиш гап зад рақамҳои туғоишан илтимос ба хотири Аллоҳ мисли ҳами динаина ки видеоро партохтем алҳамдулиллоҳ дар муддати 2 соат буд 2 соата бача ёфтид ҳами бачаи дар шаҳри Санкт Петербург документоша фаромӯш карда бурда будиянаш ки яъне хеш тавоша ман гуфтам сабр кунед дуруст чихелай худованд дар дада ҳеч ка нишонат я фарзанд гум шудан ё ки чӣ мегӯянд аз дин рафтан сахт аст шахсе мефаҳмад ки ин кор аз сараш гузаштагӣ ба ҳам хотир дӯстони меҳрубон фарзандшо гум шуда аҳли байдиш як модари касалӣ будошта кофта содиянаш илтимос ман на реклама мезанам дар видео на ҳеч 1 минут чанд қадаре ба хотири Аллоҳ ҳам як лайка комментария паҳнаи сообщества дар сообщениётой дар группҳото мепартои қори ман шиштаги чанд ҳазор группа дорӣ дар ҳамаи партои дӯстони азиз илтимос хоҳиш мекунам ҳамин видеоро паҳн кунед то соҳибош биёнем бародар дар ҷое боши манучер аҳли байта занг бизан 79 группа худованд нигаҳдор хайр салом мардуми моро қори муҳаммад бародари азизи мо ки алҳамдулиллоҳ тӯли чанд сол шид дар бари мо дар ҳамаи пасти буланда дар хизмата худованд ҳифзон кунад. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Дӯстони азиз биёед мо дар ҳамин метрои Люблине иншоаллоҳ ин рақама реклама намебинам ба бигӯянд эҷаша реклама кардӣ. Хуб ассалому алайкум подписчикони Акай Бобоҷон 88. Акай Бобоҷон аз шумо хоҳиш мекунем ки ҳамин ҷияни мо аз рӯзи 19 апрел то ҳол бедарак аст. Хоҳиш мекунем ки ҳамин видеоро дар каналтон бимонед то ки мо аз ин бохабар шем ё ин зинда аст дар ягон ҷо маҳкам аст. То ҳозира мо кофтестем наёфтем ва ҷои корша ёфтем дар фудсити кор мекарда як баъза бешабона рафтем ҳаминҷо ба мо гуфтанд ки ҳамиам бачаам хеле шид бедарак ай корда намеям ва модараш гирия карда ҳама алафхон аст. аз шумо хоҳиш мекунем ҳаминро як сайтонда партоед.